фирдавс шарифзода шаҳрдори нави хуҷанд рӯзи 9 феврал дар ҳузури хабарнигорон эълом кард ки дасти кам то 2 моҳи дигар оилаҳое ки зимни тарҳи пуровозаи шаҳраки чинӣ аз хонаҳояшон маҳрум шуда буданд манзил сохта хоҳад шуд. ширкати сохтмонии ҳуснуро 1 ки моликонаш шаҳрвандони чин ҳастанд соли 2015 дар маҳаллаи наздикии руди сир 32 хонаро вайрон кард то силсилаи биноҳои бисёр ошёна бисозад, вале дертар аз иҷрои тарҳ даст кашид. Лакай навақ фоизи корҳои жошкагӣ анaqat мехонои 18 ман хеле гуфтам муаррифат мекунем то ҳамин ҷашни наврӯзи байналмилалӣ пурра омода созим ва албатта шумо даъват мекунем ҳамроҳ ҳаво хона дистонем. 32 оила ки дар маҳаллаи раҳмон набиев бо ваъдаи биноҳои нав хонаҳояшон тахриб гардид бештар аз 5 сол инҷониб дар манзилҳои иҷора зиндагӣ мекунанд. ҳарчанд иҷорапулиро ҳукумати шаҳр пардохт мекунад, вале сокинон дар суҳбатҳои қаблӣ бо радиои озодӣ гуфта буданд ки интизории зиёд онҳоро нигарон кардааст. тарҳи маҳалла ки онро чайна таун меномиданд дар маркази вилояти зуғд моҳи августи соли 2015 бо мудири кулли ширкати пекин ҷао шинҷо ва гурӯҳе аз меъморони чин ниҳоӣ шуд. бар асоси тарҳ дар ин ҷо бояд 15 бинои бисёртабақа барои 1200 оила, мактаби 4 ошона ва дигар иншооти иҷтимоӣ сохта мешуд. шаҳрдорӣ мегӯяд ин ширкат бо сабаби техникии баланд будани сатҳи об ва масъалаҳои дигар шаҳракро насохт. масъалаҳои дигари байни мақомоти тоҷикистон ва ширкати чинӣ ва зараре ки аз ин тарҳи иҷро нашуда пеш омад маълум нест. ҷониби чин то ҳол дар ин бора изҳори назар накардааст, вале акнун товони хонаҳоеро ки ширкати чинӣ вайрон карду насохт ҳукумат хоҳад дод. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, шаҳри хуҷанд.